ассалому алайкум ба ҳама ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман мисли албатта бо шумо автори ин каналам. хотиррасон мекунем ки ин канал сохта шудагӣ барои мошинои арзони фурӯшӣ. агар шумо низ мошини фурӯшӣ доред, метавонед дар номерои рӯи экран зикр шуда дар WhatsApp танҳо равона кунед. ва дӯстони азиз, дастгирии моро фаромӯш намекунем. касоне ки меҳмонанд, ҳатман подписатсия кунед. кнопкаи сирхе ки подписатсия нависага шумо яхе кунед ки подписни шава. ва агар мушкил набошад, лайкҳои бобогира мечахем ва мо мегзарем ба мошинои имрӯзаи хеш. видеоро то охир тамошо мекунем. беҳтарин видеонавора. хуб бародаро, навори имрӯзаро сар мекунем. бо диққат тамошо кунед то ин ки аз нархҳои мошинои имрӯза дар навор буда бохабар шавед. якум мошини фурӯши Opel Astra F ки соли бароишаш 10,000 май, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе нарша бошад 28,000 сомон мега, 218,000 рубл мешавад. соҳиб мошин мега мошин савдо намешавад. хуб гӯш мекунем соҳиб мошин бо чӣ мега. мошин вабша камбудӣ надорад. 4 баллони нав, аккумулятор, пачка хатавои 100%. мошин камбудиш нест. беҳуда ташвиш наден. ориентир политехникум дӯстӣ, ягон айб надорад. просто зарурум барои ҳамин мошина фурӯхтесам пул дар кора. марҳамат бародарон, номерош дар рӯи экрана. мошинча свежая. занг занед, маълумоти бештарро дастрас кунед. мошини навбатӣ бачаҳо ваз 21099 ки соли бароишаш 2004 май, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаи мошин механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар Турсунзода Райгар нарша бошад 10,000 сомон мега, ба рубли ҳозира 78,000 рубл мешавад. афсус бародаро, як сурата равон карда. номерош дар рӯи экрана. занг занед, маълумоти бештар аз худтон дастрас кунед. бо вариантҳои худтонам метавонед пешниҳод кунед. мошини навбатӣ бачаҳо ваз 2107 ки соли бароишаш 2010 май, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе нарша бошад 8000 сомон мега, 62000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мега мошин срочная, ҳамаи чизҳои мошина мега ман худам обновид кардагиам, яъне ки аму мақсад вай кардагиам, худам наручник соз кардагиам ва ҳама чизош 4 баллонаш навай, мотораш карбюратор буда бародаро, ай 06 корса. номерош дар рӯи экрана. марҳамат занг занед, муомила кунед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед. мошини навбатӣ бачаҳо Opel Astra F мебошад ки соли бароишаш 1990, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар ноҳияи Рудакӣ нарша бошад 16000 сомон мега, 125000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мега мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. метавонед номерош дар занг занед, номерош дар рӯи экрана, маълумоти муфассалтара дастрас кунед. хуб дӯстон, мегзарем ба мошини навбатӣ. мошини навбатӣ ваз 2107 ки соли бароишаш 10000 май, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри Душанбе нарша бошад 7000 сомон мега, 54000 рубли русӣ ҳозира мешавад. соҳиби мошин мега мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. сабаби фурӯхтан сум лозимай, срочно дар кораи сум. номерош дар рӯи экрана. марҳамат занг занед, маълумоти бештарро дастрас кунед. мошини навбатӣ бачаҳо Opel Astra F ки соли бароишаш 1993, объем мотор 1.4, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар шаҳри дар шаҳри Кулоб нарша бошад 22000 сомон мега, 171000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мега мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. то 12 моҳагира ҳуҷҷат дорад. маълумоти муфассалам метавонед занг занед худтон дар рӯи экран номерош бигирем бародаро. марҳамат. мошини навбатӣ бачаҳо Opel Astra F ки дар кузови универсал, яъне ки каравана, чанд бародар мондина дар комментария нависа буд. соли бароишаш 1995, объем мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, газа, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
дар шаҳри Истарошан нарша бошад 20,000 сомон мегӯям 156,000 рубли русӣ мешавад. бо мошин савдо ҳам мешавад. номерош дар рӯи экран аст. занг занед маълумоти муфассалтара хутон аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин албатта бачаҳо вазн 2110 мебошад ки соли бароришаш 2004 май. чанд бародар мо дар комментария ҳам мошина нависта буданд. абё мотори 1.6 клапана, сӯзишвориш бензини холик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бошад 14000 сомон мегӯяд 109000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мегӯяд 16 клапана срочная сабаби фурӯхтан пул лозим ояд. марҳамат бародаро, занг занед. номерош дар рӯи экран аст. маълумоти муфассалтара дастрас кунед. мошин албатта бачаҳо Opel Vectra бетика мебошад ки соли байроришаш 1999. абё мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаи мошини механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бошад 31000 сомон мегӯяд. документош то ноябри 2020. нарша бошад 31000 сомон мегӯяд 242000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100% ходовоёш. номерош дар рӯи экран аст. занг занед. марҳамат. маълумоти бештара дастрас кунед хутон. мошин албатта бачаҳо Mercedes-Benz E-Class мебошад ки яъни зайчик соли бароришаш 1996. абё мотор DHI сӯзишвориш бензин газ. коробка передачааш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бошад 35000 сомон мегӯяд 273000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мегӯяд ки мошина дискҳои 16 ва документош то охири сол аст. марҳамат бародаро, номерош дар рӯи экран аст. занг занед. маълумоти бештара дастрас кунед аз худи соҳиби мошин. мошин албатта бачаҳо Chevrolet Lacetti мебошад ки соли бароришаш 2008. абё мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ. коробка передачааш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бошад 26000 сомон мегӯяд 203000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мегӯяд мошин дар 44 такси кор мекунад, яъне ягон дард надорад сабаби фурӯхтан срочно пул дар кор шудага. бародари азиз, дар айни замон ки дар пул дар кор нест бо дар и офат. номерош дар рӯи экран аст. бародаро, занг занед. маълумоти бештара хутон дастрас кунед. мошин албатта бачаҳо Mercedes-Benz ки соли бароришаш 1996. абё мотори 1.8 сӯзишвориш бензин ва газ. коробка передачааш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша бошад 39000 сомон мегӯяд 305000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин мегӯяд бо савдо дорам мошин, задагӣ пусидагӣ умуман дорад. документош то сентябр. баллоношам навай мошина. номерош дар рӯи экран аст. бародаро, метавонед занг занед. маълумоти муфассалтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. ва дар инҷа бародаро, навори мо ба поён мерасад. хоҳишмандем ки навора паҳн кунед дар имо, ватсап, ҳеҷ чизе боша бародаро, ва дар комментария ҳатман фикри худтона нависед ки кадом мошина бисёртар ба навор гирем. ва шахсоне ки меҳмонанд ҳатман дар канал обуна шавед, дастгирӣ кунед моро. иншоаллоҳ ки моан кӯшиш мекунем ки шуморо дастгирӣ кунем бародаро. видеои мо дар инҷа ба поён мерасад бародаро. хайр то навори оянда.